ассалому алайкум, бародарои азиз, хуш омадем ба канали мо ва моҳи шарифи рамазон як борига ба ҳамаи шумо муборак бошад. Бародарои азиз, бачаҳояча ва гуфтанем бародарои азиз ки дар канали мо подписатсия кунед, лайка бижахен ва поделитсия кунед. бародарои ҷон, ай ҳаматон хоҳиш мекунем ки дастгирия фаромӯш накунед ва фикрҳои худтонро бинависен. оиди курс кадом курса дар мо мисол видео кунем ба шумо нишон бидиҳем. ва имрӯз чӣ хеле ки мебинед 2 апрел соат 7:01 ба вақти Москва ва курси имрӯзаи мо бошад бародарои азиз 1000 рубли мо 1000 рубли мо $11.66 ва ба тоҷикӣ бошад 151 сомону 36 дирам, ба туркӣ бошад 171 лира, евро бошад 10 евро, узбекӣ бошад 132944 суми узбекӣ. худованд ҳар яки шуморо нигаҳбон бошад. бачаҳоячаи ҷон, дастгирия фаромӯш накунед, дар канали мо подписатсия кунед, ҳамон лайки бобогира бичақед. боғи сарбаланду обод бошед.